Ассалому алейкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводорои канал ва хусусан мардуми Сомониён. Мана худо хат мардум Рамазона нигоҳ накарда мавсими Наврӯзӣ мардум ҳама ҳашари умуми халқӣ эълон шудааст дар маҳаллаи Сомониён ки ҳамин ду тарафи роҳа дастаҷамона ҳисоб бин ки ҳама рӯзадор аст барои хотире ва ҳама дастаҷамона анами ҷӯйҳоро тоза менан ки то ин ки барои деҳқоно барои ҳамашон вазнӣ нафураду дасти ғулу дар хишоб мегӯянд ку ҳамин дӯстони азизи мо ҳоли маҳаллӣ Тошканмаҳалла кор сар кардааст. ҳозир дар ин кор активни маҳаллии Тошкан барои ки омад албатта бо дастури сипоришҳои ҷаноби олӣ ва инчунин дастури раиси вилоят, инчунин раиси ноиб Масчо Аъзам Ализод, инчунин раиси ҷамоати Сомониён хел сухани ҷаноби олиро дар замин нагузошта ҳама дастаҷамона ва инчунин имомхотибо даъват карда ҳастанд ки то ин ки хел корҳои ободонӣ дастаҷамонаро сафарбар карда хел кор мекунанд дӯстони азизи мо. албатта сухани бузургора дар замин гузошта дар раъси ҳама аввалин шуда ҳамин маҳаллии Тошканмаҳалла кору сар кардаги аст дӯстон. ҳоло ҳама як имрӯз то каналисе тақрибан 10 километр роҳ аст, ҳамаша тозагӣ мекунанд. касбкори ҳама худованд баракат яд раҳмат ки хел даъвата ҳама пазируфта ромда кор кардааистанд дар ҳамин диёри офтобиаму Сомониён. трактор ба прсеп адар кумрма Исмоил мебурон ма абос мерам дига ҳам хокаи дакли то ҳоло сухана ба яке аз амин коргарҳои маҳаллии Тошканмаҳалла медиҳем ки дар бораи анамин кору фаъолиятҳошон як сухан мекунанд. ҳазрат аз ту ба кин олам ки дигар довар нест, аз дасти ту ҳеҷ даст болотар нест. онро ки ту раҳбарӣ касе гум накунад, онро ки ту гум кунӣ касе раҳбар нест. салому дуруди бепоён нисоратон ҳозирини гиромӣ, ҳамдиёрёни азиз ва тамоми он нафароне ки наводи моро тамошо мекунед. мо сараввал мехоҳем миннатдории худро ба сарварони азизи худ бирасонем, бахусус ба кӯмаку дастгириҳои пайвастаи муҳтарам сарвари давлат. бубинед ҳалакай чунин корҳои баҳорӣ, чунин гӯем шанбегиҳо ба истилоҳи имрӯза шуда гузаштаи сода аст ва албатта мо аз ҳамагии сарваронамон аз муҳтарам раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода сар карда то ба муҳтарам раиси ноҳияи Масчо Аъзамҷон Вализода ва ба тамоми он нафароне ки дар ин кор моро кӯмаку дастгирӣ карда истоданд ва бахусус раисони маҳаллаи Сомониён ва ҳамон нафарони мутасаддие ки яъне мардумро ҷамъ намуда дар масҷиду дар сари роҳҳо ва умуман дар хонаҳо мардумро ҷамъ намуда ҳамин гуна фаҳмониданд ва хоҳиш карданд ки ҳама дастҷамона баромада ҳамин кори хайрро шурӯъ кунем ва алҳамдулиллоҳ имрӯз шурӯъ шуд ва бо кӯмаки дастгириҳои он нафароне ки гӯем моро тамошо мекунанд лоақал дар ин моҳи шариф ҳадди ақал як дуо ҳам басанда аст. иншоаллоҳ чунон ки шоир мегӯяд ба ҳар коре ки ҳиммат баста гардад
اگر خاری بود گلدسته گردد. همه ما انشالله یک جایه شروع کردیم و امیدوار اون هستیم که یک جایه این کار خیر را به اتمام میرسانیم. بار دیگر من نداری خود را به تمام نفران میرسانم که سهم ارزنده خود را در این کار خیر گذاشتند. رحمت برکیو هذا موتو گارم بچه شیرین پروپاگی دام ما را خونده کریدو نفساتیا ها ما را خونده نفساتیا آدم تو را شاودی نگران ندان دیگه اون نمیاد پاته این محلی روگیف هم علاقه پیش صفوش برامدگن همینجا در با سرداری اشرف. من خدا خواهد باز همون سخنه که گفتیم برای کارهای نوروزی دست جمعانه مردم همه همین گویم جویها را تازه میرن تا اینکه برای همگان دشواری ایجاد نشوده، خصوصا در همین رمضان دوستان. اینا پیش صفاش هم همین ساعت 7 اعلان کردن، الان مردم برآمده صداست یک امروز تو بیگانی تو چند روزه که همین کار دوام کند این مردم در اینجا هستن. کیف با کیف هم دست به دست همین کارا رو خدا خواهد به انجام میرسانم. لایک همونه لایک، не забудьте лайк.